Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар муҳорибаи асосии турнир UFC 317 Илия Топурия бо Чарлз Оливейра муҳориба барои камарбанди вазни сабук гузарониданд ва дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ҳамчунин ҷанҷоли Топурия бо Пимблет, суханҳои Топурия баъди ҷанг ва реаксияи Арман дар ин ғалаба. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, муҳориба дар вазни сабук барои камарбанди ин вазн Илия Топурия зидди Чарлз Оливейра. Оливейра аз оғози муҳориба ба пеш рафт. Топурия бошад ба қафо нарафт ва ӯро бо зарбаҳо пешвоз гирифт. Баъди чанд зарбазанӣ Чарлз ба гӯштин гузашт, лекин дар замин Топурия бартариро ба дасти худ гирифт. Каме дар замин кор карда Топурия зуд ба по хест ва Оливейраро дар он ҷо интизор шуд. Баъди ба по хестани Оливейра, Топурия ӯро бо комбинатсияи зебо ва зарбаи сахт ба нокаут равон кард. Дар якум раунд, чӣ гуна ки пеш аз ин муҳориба ваъда дода буд. Ҳамин тариқ Илия Топурия ғалаба бо тариқи нокаут ба даст оварда рекорди худро 17-0 кард ва бо рекорди 17-0 ӯ чемпиони нави вазни сабук шуд. Акнун ӯ чемпиони пешинаи вазни ним сабук ва чемпиони ҳозираи вазни сабук аст. Беҳтарин баромад, беҳтарин ғалаба. Ва медонед дӯстон, аз ҳама аҷибаш дар чист? Топурия аллакай 20 соат пеш ғалабаи худро ҷашн гирифта буд. Бинед ки то чӣ андоза ин шахс ба худ боварӣ дорад. Баъди муҳориба аз ӯ пурсиданд ки зидди кӣ ҷангидан мехоҳӣ. Илия чунин суханҳо гуфт: дар ин ҷо ҳар гуна тарсончакҳо қарор доранд. Тарсончаки зардак ва боз як тарсончаке ки миёндард аст. Боварӣ надорам ки Пимблет бо ман ҷангидан мехоҳад, лекин агар ки хоҳад, пас ӯро ба ин ҷо биёред. Ва дӯстон, биёед мебинем ки муҳорибаи рӯбарӯи онҳо чӣ гуна гузашт. ҳамин гуна дӯстон, шояд UFC пеш бурдани ин муҳорибаро оғоз карданд. Арманд Сарокян бошад аз ин муҳориба ҳайрон нашуд ва дар Твиттер чунин суханҳо навишт: Чарлз набояд ки барои ин муҳориба меҷангид. Ман Илияро ба осонӣ фавран шикаст медиҳам ва ӯ низ ин чизро медонад. Ана барои чӣ ӯ аз довталаби рақами 1 гурехта истодааст, навиштааст Сарокян. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Арман аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст ва боз Арман ҷавон аст. Волкановский, Макс Холлоуэй, Оливейра калонсоланд. Ана Арман ва Педи бошанд ба монанди Топурия ҷавонанд. Муҳорибаи пурраи онҳоро ва дигар муҳорибаҳои ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.